салом бачаҳои азиз, биёед рӯи лавҳаро бо расми як хирсаки гулпарвар ором медиҳем. Ана ба лавҳаи тайёри мо худатон назар афканед. Мо ин лавҳаи зеборо чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Барои тайёр намудани лавҳа картони хокистарангро интихоб мекунем. Мо картонро гирифтем. Акнун биёед аз қоғази ранги сабз мо ана ин сабзаҳоро тайёр мекунем. қоғази ранги сабзро гирифтем. қаламро мегирем. дар рӯи он мо тасвир мекунем. Мо тасвирамонро давом медиҳем. ана ҳаминтар мо сабзаҳоро пасту баланд тасвир мекунем. пурра мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвири сабзаҳоро пурра ба охир мерасонем. акнун биёед қайчиро мегирем. қайчиро гирифтем, ба бурдан шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем, саросема нашуда. расми сабзаҳоро пас аз бурида шуда бо шиш ба рӯи лавҳа мечаспонем. бачаҳои азиз, расми сабзаҳоро мо қариб бурида ба охир мерасонем. ана ҳаминтар бурида шудем. акнун биёед мо ширешро мегирем. барои сабзаҳо ширешро мемолем. акнун бо он рӯи лавҳаро ором медиҳем. эҳтиёт карда саросема нашуда мечаспонем. ана ҳаминтар. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. акнун биёед мо ана ин расми хирсакро тайёр мекунем ва аз қоғази ранги норанҷӣ истифода мебарем. қоғази ранги норанҷиро мегирем. қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо тасвири хирсакро аз калаи он шурӯъ намудем. акнун мо гӯши дуюмашро дар инҷо тасвир мекунем. нишон медиҳем. ана ҳаминтар. акнун биёед мо чашмонашро тасвир мекунем. ана дар инҷо мо чашми якумашро пурра тасвир намудем. ана дар инҷо мо чашми дуюмашро тасвир мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра намудем. акнун мо бинияшро ҳам нишон медиҳем. ана дар инҷо мо даҳонашро тасвир намудем. акнун биёед мо дастони хирсакро тасвир мекунем. мо дасти якумашро ана дар инҷо тасвир мекунем. нишон медиҳем. ана ҳаминтар. ана дар инҷо мо дасти дуюмашро тасвир мекунем. ана ҳаминтар панҷаҳояшро ҳам нишон додем. акнун биёед мо обпошаки дасти хирсакро тасвир мекунем. ва дар инҷо мо дастаашро нишон медиҳем. пурра тасвир мекунем. саросема нашуда. ана ҳаминтар. дар вақти тасвирамон саросема намешавем. бачаҳои азиз, ма боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. ҳаминтар тасвири расми хирсакро давом медиҳем. ана дар инҷо мо пойҳояшро тасвир мекунем. акнун мо пои дуюми хирсакро тасвир мекунем. ана дар инҷо мо бо қалами оддӣ тасвири расми хирсакро пурра ба охир расондем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, биёед якҷоя расми хирсакро бо фломастерҳои ранга рангубор мекунем. аввал фломастери ранги ҷигариро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. гирди гӯшашро ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. ана ҳаминтар мӯйсарашро ҳам ба назар намоён кардем. акнун
گوشه دیگه‌مش رو رنگو بور میکنه. در وقت رنگو بور ما سراسیمه نمیشوه. داخل گوشش رو هم پوره نموده. انا همین طور. اکنون بیاید ما فلاماسیون رنگ سیاه رو میگیره. چشمون خرسک رو رنگو بور میکنه. در وقت رنگو بور سراسیمه نمیشوه. احتیاط کرده کارمون رو دوام میدهیم. داخل چشم یکمش رو پوره میکنه. انا همین طور. میجه هایش رو هم به نظر نمایان کرده. اکنون چشم دیگه‌مش رو رنگو بور میکنه، پوره میکنه. انا نگاه کنید رسم خرسک طرح پورتر و زیباتر میگردد. باز ما فلاماسیون رنگ جگری رو میگیریم. بینی خرسک رو به نظر نمایان میکنه. انا همین طور رنگو بور میکنه. دهانش رو هم نشان داده. اکنون ما انا این ابروهایش رو هم رنگو بور میکنه. سراسیمه نشده احتیاط کرده ما پوره میکنه. اکنون به فلاماسیون رنگی نارنجی رو میگیره. کلای خرسک رو پورتر رنگو بور میکنه. انا همین به نظر نمایان میکنه. در وقت رنگو بور سراسیمه نمیشه. گرد گوش هایش رو هم پوره میکنه. گوش دیگه‌مش رو هم رنگو بور میکنه. موی سرش رو هم پوره نموده. باز ما فلاماسیون رنگ جگری رو میگیره. بدنی خرسک رو رنگو بور میکنه. رسم خرسک پس از رنگو بور طرح پورتر و زیباتر میگردد. همین طور رنگو بوری خرسک رو دوام میدهیم. گرد پایش رو به نظر نمایان میکنه. ما انا همین طور پوره میکنه. گرد پای دیگه‌مش رو هم به نظر نمایان کرده. سراسیمه نشده احتیاط کرده کارمون رو دوام میدهیم. با فلاماسیون رنگ جگری رنگو بورمون رو ما به آخر میرسونه. اکنون به فلاماسیون رنگ نارنجی رو میگیریم. رنگو بوری رسمی خرسک رو دوام میدهیم. انا همین پوره میکنه. به نظر نمایان میکنه. با فلاماسیون رنگ نارنجی هم رنگو بوری رسمی خرسک رو پوره به آخر میرسونه. انا همین طور. بچه های عزیز بیایید کاغذ رنگ کبوت پست رو میگیریم. انا این رسم آب پوشک رو تیار میکنیم. ما قلم رو میگیریم. در کاغذ تصویر میکنیم. انا همین طور ما تصویر میکنیم. در اینجا ما دستش رو تصویر میکنیم. پس از تصویر نمودن با قیچی میبریم. نه همینطور ما پورا تصویر نمودیم. در اینجا ما رسم آب رو هم نشان میدهیم. نه همینطور ما تصویر آب پوشک رو با قلم عادی پورا با آخر رسونده. اکنون بیر قیچی رو میگیریم. با بردن شروع میکنیم. احتیاط کرده سراسیمه نشده میبریم. نه همینطور. اکنون ما رسم آب پوشک رو با شیرش میچسبونیم. ما شیرش رو میگیریم. سراسیمه نشده احتیاط کرده میمالیم. نه همینطور. در وقت چسبوندن سراسیمه نمیشوه. احتیاط کرده میچسبونه. پس از چسبونده شدن با فلاماسیون رنگو بور میکنه. باز ما شیرش رو میگیریم.
дасте опошакро мечаспонем, ба он мо ширешро молиде. Ана онро мо дар инҷо мечаспонем. Ана ҳамин тавр. Акнун биёед фломастер ранги кабути баландро мегирем. мо аввал худи опошакро рангу бор мекунем. Ана ҳамин тавр. гирди дастаашро ба назар намоён мекунем. пурра мекунем. дар вақти рангу бор, бачаҳои азиз, асло саросима нашавед. дохили опошакро рангу бор намудем. акнун гирдашро ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. акнун мо ана ин ҷумаки опошакро ҳам ба назар намоён мекунем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. ана дар инҷо мо гулро тасвир мекунем. расми опошакро ором медиҳем. ана ҳамин тавр. акнун бе фломастер ранги кабути пастро мегирем. расми обро ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тавр. ана нигоҳ кунед. бачаҳои азиз, акнун биёед мо қайчиро мегирем. расми хирсакро саросима нашуда эҳтиёт карда мебурем. мо аввал коғази зиёдатиро бурида мемонем. ана ҳамин тавр. акнун биёед саросима нашуда эҳтиёт карда мебурем. расми хирсакро пас аз бурида шудан бо кубикҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана бачаҳои азиз, расми хирсакро мо пурра бурида ба охир расондем. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед онро бо кубикҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. кубики якумро дар инҷо мо часпондем. боз мо ширешро гирифта молидем. кубики хурдро мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун ба кубикҳо мо ширешро мемолем. ана ҳамин тавр. бо расми хирсак мо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо тора пурратару зеботар мегардад. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғазҳои ранга мо ана ин гулҳои зеборо тайёр мекунем. коғази ранги сафедро ва гулобиро гирифтем. қад мекунем якчанд маротиба ва дар рӯи он расми гулро тасвир мекунем. бори дигар қад намудем. акнун қаламро мегирем. ба кор шурӯъ намудем. мо ана ҳамин тавр расми гулро пурра тасвир намудем. ана дар инҷо боз як гули дигарро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. тасвир карда шудем. акнун биёед қайчиро мегирем. ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мебурем. ана гули якумро мо пурра бурида ба охир расондем. ана нигоҳ кунед, аз як гул якчанд гулҳо тайёр шуданд. ана ҳамин тавр. боз мо буридани гулҳоро давом медиҳем. қайчиро гирифтем, ба буридан шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем. акнун биёед мо гулҳоро рангу бор мекунем. аввал фломастер ранги гулобиро мегирем. гулҳои гулобиро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр. дохили гулро ба назар намоён мекунем. пурра мекунем.
ана ин гулро ҳам рангу бор мекунем. ана нигоҳ кунед, то раф-пурратару зеботар шуда истодааст. рангу бори гулҳоро мо давом медиҳем. мо бо фломастери ранги гулобӣ гулҳои гулобиро ранг карда ба охир мерасонем. ани гулҳои хурдро ҳам пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, то раф-пурратару зеботар мегардад. бачаҳои азиз, биёед якҷоя бо гулҳои тайёр рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем. ба гул ширешро мемолем. кубикчаро часпондем. ба кубикча мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар. ана ин гулро мо дар ин ҷо мечаспонем. гули сафедро мегирем. ба он мо ширешро мемолем. дар ин ҷо часпондем. гули гулоби пастро гирифтем. ба он мо ширешро молидем. кубикчаро часпондем. ба кубикча мо ширешро молидем. ана ин гулро мо дар ин ҷо мечаспонем. саросема нашуда эҳтиёт карда корамонро давом медиҳем. ана ин гулро мо дар ин ҷо мечаспонем. боз мо гули сафедро гирифтем. ба он мо ширешро молидем. ана дар ин ҷо мечаспонем. картончаро гирифтем. ба картонча мо ширешро молидем. гули гулоби пастро мегирем. ба картонча часпондем. ана инро дар ин тараф мечаспонем. ана ҳамин тар. мо часпондани гулҳоро давом медиҳем. ана ин гулро мо дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тар. боз мо картончаро гирифтем. ба картонча мо ширешро молидем. гули сафедро гирифтем. ба картонча часпондем. ана инро дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тар. ана нигоҳ кунед, то раф-пурратару зеботар мегардад. ба гули гулоби баланд ширешро молидем. ана инро мо дар ин ҷо мечаспонем. боз мо картончаро мегирем. ба картонча мо ширешро молидем. бачаҳои азиз, дар вақти часпондан саросима нашавед. гули гулоби баландро гирифта ба картонча часпондем. онро дар ин ҷо мечаспонем. бачаҳои азиз, лавҳаи мо то раф-пурратару зеботар мегардад. ҳаминтар часпондани гулҳоро давом медиҳем. ба гули сафед мо ширешро молидем. акнун кубикро мегирем. ба гул часпондем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ин гули сафедро мо дар ин ҷо мечаспонем. эҳтиёт карда корамонро давом медиҳем. боз мо гули гулобиро мегирем. ба он мо ширешро молидем. онро мо ана дар ин ҷо мечаспонем. ана нигоҳ кунед, то раф-пурратару зеботар мегардад. картончаро гирифтем. ба он мо ширешро мемолем. гули гулоби баландро гирифте. ба картонча часпонда онро ба рӯи лавҳа ана ҳамин тар мечаспонем. часпондани гулҳоро давом медиҳем. саросима нашуда эҳтиёт карда ана гули сафедро дар ин ҷо мечаспонем. ана нигоҳ кунед, лавҳаи мо то раф-пурратару зеботар мегардад. боз мо картончаро гирифте. ба он мо ширешро молиде. гули гулоби баландро гирифта ба картонча часпондем. онро мо ана дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тар. ана нигоҳ кунед, лавҳаи мо то раф-пурратару зеботар мегардад. ана гулро мо дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тар. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо бо гулҳои зебои ранга боз пурратар гашт. худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги зард мо
анен шапаракҳоро тайёр мекунем. коғази ранги зардро гирифтем, қад мекунем. бори дигар қад мекунем. қаламро мегирем, дар рӯи он тасвир мекунем. хотиррасон мекунам ки дар рӯи коғаз ними шапаракро тасвир мекунем. ана дар инҷо мо болҳояшро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. ана ҳамин тар. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросема нашуда мебурем. ана ҳамин тар. акнун биёед бо шапаракҳои тайёр рӯи лавҳаро пурра мекунем. анин шапаракро мо дар инҷо мечаспонем. ана ҳамин тар. шапараки хурдро гирифтем, ба он мо ширешро молидем, дар инҷо мечаспонем. боз мо шапараки калонтарро гирифтем, ба он мо ширешро молидем, онро мо дар инҷо мечаспонем. ана нигоҳ кунед, лавҳаи мо тора пурратару зеботар мегардад. ба шапараки хурд ҳам ширешро молидем, онро дар инҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳн монда нигоҳ кунед. мо ин лавҳаҳои зебои гулрезро бо расми хирсчаҳо, чун ҳар вақт аст қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.